ноҳияи кушониён яке аз минтақаҳои аграрии кишвар ба ҳисоб рафта обу иқлими мусоид барои кишту парвариши ҳама гуна маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат менамояд. деҳқонони ноҳия низ аз шароити мусоиди ин минтақа ба хубӣ истифода бурда бо заҳмати шабонарӯзии худ тамоми маҳсулоти кишоварзиро истеҳсол намуда ҳосили баланду дилхоҳ ба даст меоранд. сулаймон шафоев сокини деҳаи ваҳдати ҷамоати деҳоти навбаҳор ҳарчанд ҷавон бошад ҳам аммо дар самти шуғли деҳқонӣ таҷрибаи кофӣ дошта бо аҳли хонаводаи худ дар замини хоҷагии деҳқонияш бо номи ёрмаҳмад гармхонаи доимии амалкунандаи муосир ки дар он тути заминӣ гулу ниҳолҳои ороишӣ парвариш карда мешавад фаъолияти босамар дорад. инчунин дар масоҳати 4 гектар замин 4 навъи пахтаи туркиро кишт карда талош дорад ки аз ҳосили дастранҷаш натиҷаи дилхоҳ ба даст биёрад. барои ҳосили хуб фаровон гирифтан мо аввалан ҳамкории зич бо мутахассисон дорем ки олимое ки ба ҳамин соҳа таҷрибаҳои хуб доранд доиман мо ҳамкорӣ мекунем ба чӣ хотир ки дар рафти кор аз корҳои агротехникӣ мо ягон хатокиҳо роҳ надиҳем гуфта баъдан мо кишти хуб ё ки навъҳои хуба интихоб карда оварда дар ҳамин хоҷагӣ мешинонем ки инам самараи хуб нишон медиҳад ки агар мо навъҳои хуб агар кишт кунем дар ҳолате ки мо меҳнат мекунем дар баробари он ин навъҳои хуб боз ҳам ҳосили зиёдтар медиҳанд ба мо. махсум очилов сокини деҳаи меҳнатободи ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳия дар 6 сотиқ замини назди ҳавлигиаш гармхонаи доимӣ амалкунанда дошта дар он тути заминӣ кишту парвариш карда мешавад. ин деҳқони бо таҷриба мақсад дорад ки бо меҳнати ҷамъи хонаводаи худ бо ин маҳсулоти истеҳсол намуда бозорҳои кишварро бо маҳсулоти хушсифату тару тоза таъмин намояд. ман ҳамин замини назди ҳавлигӣ ма самаранок истифода мебарам. ман имсол ҳар сол балгар мекардам. имсол 17 август ман қулфиноя гузарондем. ман чӣ хеле ки мебинед ҳозир ҳосилда дар омадастам. ман яктанимта сурх шудаги пухтагиай барои арзон шудани нархи навои бозор ҳаракат мекунӣ бозор мебарӣ. айни замон дар хоҷагиҳои пахтакори ноҳия мавсими ғуничини ҳосил бо маром идома дорад. деҳқонони ноҳия ки дар ин самт низ пешсафанд талош доранд то ҳосили бозаҳмат рӯёнидаи худро ҳар чӣ зудтар ҷамъоварӣ намуда нақшаи муқарраршударо ба иҷро расонанд. дар ин баробар фаъолияти корхонаҳои пахта муҳим арзёбӣ мегардад. яке аз корхонаҳои пахта қабулкунӣ ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бахтиёр буда аз аввали мавсим то ба имрӯз 1500 тонна пахта қабул кардааст. бояд зикр намуд ки дар доираи имконоти мавҷуда дар ин коргоҳ шароити корӣ фароҳам оварда шуда дар як баст 52 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шудааст. хоҷагидорони ноҳияҳои гирду атроф маҳсулоти худро ба ин коргоҳ бо нархи мувофиқ оварда месупоранд. боду ҳаво иқлими мусоиди ноҳия имкон медиҳад ки деҳқонони зарофари ноҳия тамоми фасли сол маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол намуда дар фаровонии сабади истеъмолии кишвар нақши назаррасу созанда дошта бошанд. тибқи дурнамо имсол дар ноҳияи кушониён дар майдони 10730 гектар кишти пахта гузаронда шудааст ки ба ҳосилнокӣ 22200 тоннаро дар бар мегирад. аз тарафи хоҷагидорон дар самти кишти такрорӣ аз он гуна кишти картошка дар кишти асосӣ бошад кишти гандум идома дорад. яке аз омилҳои фаровонҳосилӣ истифодаи доруҳои минералӣ ва риояи коркарди дурусту саривақтии агротехника ба шумор меравад. деҳқонони пуртаҷрибаи ноҳияи кушониён ин маъниро ба хубӣ дарк месозанд ва маданияти баланди истифода барои заминро риоя намуда аз заминҳои дар ихтиёр доштаи худ то 2-3 ҳосили баланд ба даст меоранд ки ин суръати афзоиши ҳаҷми маҳсулотро зиёд менамояд. онҳо кӯшишу талош доранд то ҷашнҳои бошукӯҳи кишварро бо дастовардҳои назарраси меҳнатӣ истиқбол гиранд.